салом алейкум дӯстони азиз, созанағзани саломатиё хубай духтарако. мо дар кушодашавӣ як нуқтаи савдо қарор дорем. ози суроға шаваш будам мефаҳмонам бовар кунед ҳамаи чи ҳаст беҳаданам хе пасдои хушрӯ баъд ҳамаш нархошон дастрасай. суроға бозори балх рӯ барои бозори балхай духтарако магазини океан. рақамошон ҳаст дар рӯи экран, метавонед маълумоти бештара бо аз хичон пайдо кунед. бовар кунед ҳамаи чи доранд. бинед чихе хушрӯ декор барои хона, манам хе пасудоҳои фасон ҳазору як майдачӯида дар ҷа шумо пайдо мекунед. нархҳои беҳтарин катиҷада инчунин техникаҳои фасон доранд. нархошон ҳамаш дастрасай. сифатҳои аъло, дасти якум. ҳамаи молошон дасти аввалай борои хичонай духтарако. марамат ина якчанд ваёшона ман нишон метиҳам. каседа дар кора ина нархномаҳошон навистагай бинед чихе фасон аҷоибот беҳтарин нархҳои духтарако. пушаймон намешавен. ҳатман биёен бо аз пеш бинед. иёра бинед иқа хушрӯ чаян чойникча 30 сомон, 40 сомон, 45 сомон. анаи моделоша бинед 79 сомон. ина бинед ин моделош боша 69 сомон. баъд анаи набори фисташка мепурсанд 6 дона дорада наборда 350 сомона. ира бинед чихо хушрӯ бисёриё мекованд духтарако. ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. агар касе ки имконияти омадан надошта боша пас нависен зуд шумода доставка мекунанд. мана бинед 23 сомон ба калошон оригинало якум сорто. агар набор гирен подставкаш 90 сомон. подставкаш 90 сомон. ана ин набороям ҳам хел 350 сомон. ин набор 6та дорад. 6та дорад духтарако 350 сомон. бинед чихе хушрӯанд. бисёриянам хе пасудои фасона мекофтанд. биёен касе ки бо дар наздикиёи бозори балхай омада аз наздик тамошо кунед боз ҳам беҳтар мешава. мана набори қошуқ астай 299 сомон, 220 ин наборо 146 сомон, 270 сомон. хулас ҳамаш беҳтаринай. нархошона намеген бо беҳад нархҳои хубу дастрас. ира бинед охир ин наборора бинед духтарако 160 сомон. интихоби хеле ва хеле васеъ. мана ана ин багемаҳора мепурсанд бисёриё. бинед чихе багемаҳои хушрӯ овардагиен. комплектҳои фасони бад. марамат имрӯз рӯзи кушодашавиай духтарако. шумо низ метавонед биёен аз наздик бо маҳсулоташон шинос шавен. ҳама намуд бор доранд. нигоҳ кунед ҳами қами наборошон хушрӯ духтарако. нигоҳ кунед ҳар ҷодам ин намудора шумо ёфта наметавонед. бинед набори багема 899 сомон. ана иноша бо бинед набори калонош 1799 сомон. беҳад хушрӯай пасудошон дасти аввал бора хичон мебиёранд. хеле гуфтам. ва ира бинед духтарако иқа хушрӯ турецки тозаян 200 сомон. инаи моделиш 180 сомон. мана бо 130 сомонашам бадай аҷоибак пасудаҳои хушрӯ. ҳатман биёен. мана 99 сомонара бинед. сифатҳои оли. ира бинед сетагаяй духтарако. мана 150 сомон. баъд иҷада техникаям доранд. нигоҳ кунед аз миксер сар карда бо утюку дигар чизо дар иҷа шумо пайдо мекунед. мана 199 сомон, 78 сомон, 43 сомон. миксер аз 43 сомон сар мешава. тасаввур кунед чихе нархи хубай. мана 90 сомон утюко ҳаст 115 сомон. мана бинед ҳама намудош ҳаст. чӣ модели дар корайтона ина ино ҳаст. ҳозир ҳама минора мекова 215 сомон. диден дар иҷа будай паривои утук. марамат биёен бо аз наздик хитон бинед. ана 115 сомон, 105 сомон, 135 сомон сковородко дего ҳастай. ҳамаи чи доранд духтарако. бовар кунед нархошон арзонай. дасти якум ҳатман омада бо тамошо кунед. ва духтарако ина ира бисёриё гуфта буданд. нигоҳ кунед дар интернет магазина то 400 сомонам ҳастай. леки дар ин нуқтаи савдо диден 220 сомон. и ваяй контейнер барои мисол донагӣ. ира бинед калони хушрӯ 220 сомон. ана ин моделиш бошад 200 сомон. ҳатман тамошобино дархост кунед. дарав шумода доставка кунанд. ина ин моделошам ҳастай 220 сомон. мана инош бошад диден тоқа ина ино 50 сомон. ина 38 сомона контейнер, 35 сомона, 20 сомона. хулас контейнер бисёра иҷада. мана 50 сомонаҳо ҳастай. 28 сомонара бинен чанд та дора. мана
беҳад хушрӯ. охир бовар кунед чӣ намуд органайзере ки шумо дар кӯрай барои хона аз ин нуқтаи савдо бо нархи хуб, бо нархи дастрас пайдо мекунед. ва тортницаошона бинед бо аҷоиб, тортницаи хушрӯ. ҳозима шумо да нишон метиҳем. бо марамат тамошо кунед. инчунин дариҷа бозичаҳо барои кӯдакҳоям ҳаст. мана инора бинед. қафасидакҳои фасоне 380 сомон, 350 сомон, мана 280 сомон. ира бинед да этажай. анаи тортницаошон хушрӯ. шишагиай духтарако 180 сомонӣ. ана баъд анаи пасидаошон фасон. набора бинед. ина арусако метавонед аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунед. 2999 сомон. як набори калони хушрӯи пасидо нав буромадагиай новинкаҳо. баъд ҳаст аз анаин. иям новинкае 1499 сомонӣ. дӯстони азиз, чӣ гуфтанӣ дорум? медонам ки бисёриҳо аз Русия тамошо мекунанд. ина тамошобино шумо агар имконияти омадан надошта бошед, метавонед ки скриншот карда равон кунед. шумо да дарава как доставка мекунанд. мана бисёриҳо барои хонаҳошон мегиранд. ина метавонед дархост кунед. ина нархошон ҳамаш навистагиай. диден? ира бинед 420 сомон. ино ҳамаш оригиналошон. 290 сомон фасонира диден. шишагиай пластмас нестай. оригиналан 390 сомон. хулас чизе ки хоҳен ҳаст. ҷада бозичаҳоям ҳаста. ина нигоҳ кунед. ина бисёриҳо инам хелиёра мепурсанд. мошинчаҳои оҳанӣ 200, 250. инам хел нархгузорӣ шудагиай. омада аз пеш бо тамошо кунед. беҳад интихоби васеяй. мана имрӯз рӯзи кушодашавӣ духтарако. биёен касе ки успед мекунанд бо омада ай пеш тамошо кунед. иҷада инчунин нам хел чихолҳои телефон ҳаст, соатҳои фасон ҳаст. ҳамаи чӣ доранд. бинед ҳамаи чӣ духтаро. телефонҳои фурӯшиам дорен. телефонҳои фурӯшиам дорен. мана телефонҳои фурӯшӣ низ доранд духтарако. марамат метавонед омада бо хутон аз наздик тамошо кунед. мана чӣ модел телефоне дар кораитона бонависен шуна.